Ассалому алайкум дӯстони азизи ман. Хушомадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман подписатсия кардастен, шуморам хушомадед. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани торти мидови бо лаззати мулоимака пешкаш мекунам. Марҳамат тамошо кунед. Иҷо аввал 200 грамм асала бо 1 қошуқ сода, 150 грамм сливични масла якҷоя мекунем. Аввал дар рӯи газ асала мемонем камакак сирха кишид. Ба 1 қошуқ содара меандозем, гасит мекунем, якҷояшон мекунему. Баъде ки хаф кард, пенаки кард, ба 150 грамм сливични масларо якҷоя мекунем. Маҳсулот барои торти мидовимон бошад: иҷо 10 дона тухмай, 200 грамм шакар, 100 грамм рӯғани алена дар кораи, 5 грамм ванилин дар кораи, 18 грамм разрихлител дар кораю, баъд 500 грамм орд. Иҷо бошад 10 дона тухма мешканем, дар коса меандозем, баъд камакак намак меандозуму миксеркати лад мезанам. Баъд камакак пенаки кард, шакар меандозем, рӯғани растительни масла меандозум. Ҳамин маҳсулотҳои дурунуша якта якта андохтан мегирам да. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барои комментариҳои беҳтаринтон, барое ки дар видеои ман лайк мемонед. Барои ман як мотиватсия мешавад ки видеои нав баҳри шумо пешкаш кунам. Ман хурсанд ҳастам ки канали мана интихоб карден, суханҳои беҳтарин менависен. Бод плюси ин духтаракое ки дар WhatsApp ин қадар мана хурсанд мекунед, ин қадар дуо метиҳен, ин қадар пухтупазутона нишон метиҳен. Ҳаматона дӯст медорам, апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматона худоҷон нигаҳбон боша, куҷое ки бошед. Ин аҷа чӣ хеле ки диден, сода як қатъи асал якҷоя кардам, сирха кишид, баъд сливични масларо андохтам. Иҷа мебиёрем дар болои ҳамун тухму шакару растители масла андохтагӣ якҷояшон мекунем. Иҷа боша апаҷону хоҳарҷонои ман, наворум камтар хай хиёл мекунам ториктар омадагӣ, ба ҳамон хотире ки рӯзона мо свет надорем, шаб дар навор кардагиам. Ҳаминам мидовира коржоша пухта шудам, свет мурдак, бо ин бегониш крем кардам торта. Як торта 2 рӯза пухтагим да. Ба хотире ки мақсад светмурии мода бисёри бад ҳасте, ба ҳамон хотир. Ман миннатдорам ай ҳамон хоҳарҷоное ки ҳар рӯз пухтупазотона мемонед, самбуса када мепартоед, пирожнӣ мекунед, дар WhatsApp мепартоед, пирог кадаги дуо метиҳен ки ба рецепти шумо ягонта мақсад секрет надоре. Ман ҳама влогом да гап мезанам ки апаҷону хоҳарҷонои ман, чӣ видеое ки ман баҳри шумо пешкаш мекунам, ҳамаш бесекрете барои шумо. Занҳои муҳтарам, иҷода боша як хоҳаракмонро ба шумо муаррифӣ мекунам ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад, забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истодаанд. Ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибиай, фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар корай, ҳавас дар корай. Барои ҳамоин ай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. Ин хоҳарҷонмон бо озмун метиҳад. Баъди ҳар як моҳе ки дарс метиҳад, савол-ҷавоб мекунад. Кадом шахсе ки ғолиб мебирояд, ҳамон одама як моҳи дигар бе пул дарс метиҳад. Як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонмонро рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. Инам иҷода одзифошона мемонам, бинен забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода бо баромада аз группашон мераванд. Чандта апаи хоҳарро раҳматнома навистиянд. Даже навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. Барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромона мегуфтем. Хурсанд шудиянд ки забони русиро аз худ кардем. Барои ҳамо апаҷону хоҳарҷоно, ба рақамҳои рӯи экран буда нависен, забони русиро аз худ кунед. Инам иҷода боша одзифои нав ба нав духтарако мемонам. Ҳаррӯза духтароне ки мебиянд дарс мегиранд, мераванд, вақти рафтан инам хел нависта мебурояну ай группа мераванд. Духтаро ина марҳамат кунед. Навистагиҳои духтаракоро хонед, боварӣ ҳосил мекунед ки иродаҷон хуб дарс метиҳад. Нархшам бошад қимат нестай духтаро, ба ин нарх ягон кас дарс наметиҳад. Марҳамат кунед духтаро. Силкаи WhatsApp-шона бошад, дар комментария закрепид мекунам, марҳамат кунед. Ин аҷа боша чӣ хеле ки мебинед, ҳамин коржакҳои мидовиро пухта гирифтаистам. Размершона калон накардам. Иҷа формочка кати майда ки мекардам, ба ҳамин хотир майда-майда кардам. Торти калони бад кардагӣ нестам да.
мақсад гирдакуша бо формакати майда кардагиюм. Неки бинен духтаро чӣ хе ҳами хамири бисквит, тестаи бисквит чӣ қадар мулоими хушрӯ воздушни омадагиеда, тортшам чӣ қадар мулоими хушрӯ омадагӣ буд. И торта якҷо мебурданд, заказки будак. Ба ҳам хотир хай бурида нишон додагӣ нестум. Хай ба занг задан гуфтанд ки чӣ қадар торти беҳтарин омада будай. Раҳмат гуфтиянд муна. Духтароне ки ҳами мидовира вақте ки коржоша мепазен, дараҷаша баланди бад намонен. Анами 180 дамонда пазен, хушрӯ ба ҳазур мепазад. Вақти дараҷаи паста ки мепаза, эхе дам мекуна, воздушни хушрӯ мебияда, ранги вай пирогбори кову как мебия. Иҷа крем тайёр кардагиюм. Барои крем шедра элета дар кураю, заварнои крему зукшони молоко дар кура. Иҷа ма пешакӣ заварнои крема пухта гирифтагиюм. Дар каналум бисёри бад ай ҳами заварнои крем ҳастай духтаро. Ҳами 1-2 навор пешам партуфтагӣ будум. Торти Наполеон кардагӣ будум. Заварнои крема тарзи тайёркуниш ҳастай духтаро, кадоме ки намедонед. Барои заварнои крем шир, тухм, кукурузни крахмал, ха картофелни крахмалам мешава. Баъд ор дар кор камакак. Ҳамаша хай нишон додагиюм. Навораи пешама бинед тарзи тайёркуниш ҳастай духтаро. Иҷа буша аввал сливични маслара мегирем. Иҷа ман хай зиёдтӣ андохтум, бисёртарак андохтум ки сер креми хушрӯ биёяда. Сливични маслара гирифтум. 400 грамм сливични маслара, кати заварнои крем аввал лад задагиюм. Як қошуқ ай ҳами заварнои крем мегирем, меандозем. Баъде ки хушрӯ пенаки кад, ба ҳами зукшони молокоро гирифта ай болош мерезему, камакаки дига лад мезанем, мекушем миксера. Ин иҷа бинед духтаро чӣ хел хушрӯи мулоимак пухтагӣ ҳами коржои мидовимо. Барои украшени торти мидовӣ, иҷа ман дар холодильникум ҳама вақт бисквити тайёр кардагӣ дорум. Барои ягон пухтупаз истифода мебарам. И зиёдтӣ як рӯз барои кӯдако трайфл тайёр кардагӣ будум. Ай ҳамун зиёдтиш мондагӣ буд. Барои болои торти ҳами мидовимон свети шоколадни айда бисквитмон. Ай ҳамун гирифта блендер қати майда кардагиюм. Барои гирдои торт бошад, ай ҳами торти мидови коржои пухтагӣ зиёдтӣ кардагӣ буд. Ҳамура майда кардум. Барои гирдои торти мидовимон боша, ҳамура истифода бурдагиюм. Ин иҷа боша пропитка кардагиюм. Пропиткаш боша асалу оби ҷӯшидагӣ кати якҷоя кардуму пропиткаи торти мидовира кардагиюм. Ин иҷа боша крем кардистум. Кремша бинед ки духтаро чӣ хел хушрӯ омадагӣ, ағав сакаки хушрӯ омадагӣ. Иҷа боша духтаро хай ҳамхе қабатҳои торти мидовира крем кардум. Барои болои торти мидовия украшат карданаш ҳами чанд рӯз ман фикр кардум. Бозор рафтум, магазине омадам пурсидум ки барои ҳами болои торти мидовира истифода бурдан ягон резинаи коғазай боша, мақсад удобне бошада, болоакоша гул мондан дар ранги хоначаи занбур. Рости гап наёфтум ба. Бовар кунед, ҳамхе як фикр дар сарум омад ки ҳами вай плименпазакай ку чуқурак дора ку. Ҳамун дар фикрам зад, гуфтум як бор кани ҳамихе кунем чӣ хел мешуда боша. Не ки духтаро инам иҷа тайёр кардум, ҳами плименкунакати тайёр кардум, болоша гулакуша. Бинед духтаро мада маъқул шуд. Ҳами бовар кунед ҳама вақте ки ватсап мондум, ҳамаашон навистиянд ки торта ай бозор гирифтагиен, чӣ хел торти магазини хушрӯ. Ягон кас бовар накардае ки ҳами торта ман худам тайёр кардагиюм, ба хотире ки болош ранги ҳами магазинӣ омадагӣ. Вақти охир даволи навора бинед, упаковка кардум, ҳамхе дар хона тайёр доштум да, ҳамун вай як қуқтичаи ҳами тортмонак. Упаковка кардум, ша ҳамхе нигоҳ мекунӣ, намегӣ ки торти хонагӣ, ҳами чӣ хеле ки магазинӣ тайёр кардагӣ айда. Хай ҳами қай ки ҳами торти ман тайёр кардагӣ қадиш баланд омадак. Камтарак баланд омадагӣ, не ки хушрӯ омадагӣ. Ин иҷа боша бинед тайёр кардистам. Ҳами торта ҳама ҷоша крем карда кишидем. Ай чор тарафаш деревянский шпаж киред, чор тарафта 4 ё 5 хай монед. Ба инами плименкунака дар болоҳакаш монед. И ҳами фикри худам да, инами фикри худам кати болои торта гул монданша ха духтаро ина барои шумо бо ёд додум. Дар ҳамаи влогом гап мезанам ку духтаро вақте ки ман пухтупаз мекунам, ягонташа ай шумо паноҳ намедорум. Барои ҳамун канали мана хай дастгирӣ кунед, вақте ки тамошо мекунед, кадоме ки бе подписатсия тамошо мекунад, апаҷону хоҳарҷоно подписатсия кунед ки мақсад рӯҳияи манам болида гарда. Вақте ки шумо подписат мекунед, лайк, комментария менависед, бо ман хушҳол мешавам ки бо рецептҳои наву нав баҳри шумо пешкаш кунам. Инами ютубда ба фикрам ки ҳами идеяе ки ман кардагим нишон додистам, инами ба фикрам ки набуда. Хай бо надидаму ин фикри манай ки ба ҳами плименкунак болои торти мидовира украшат кардан шуда. Инам хай нигоҳ кунед ха духтаро, ягон камбутӣ надорада, ранги ҳами тортаи магазинӣ омадагӣ, хоначаи занбур бори омадагӣ. Гирдакоша боша ай ҳами тестае ки худаш зиёдтӣ кардагӣ буд, ҳамура блендер қати майда кардум, гирд ба гирди торт ороиш додум. Ин иҷада чӣ хеле ки мебинед, торта ман тайёр кардум.
Хай торти беҳтарин буд. Ҳам хе баландишам хушрӯи аҷӯибот омадагӣ буд. Ба меша духтаро ки ду намуда укрошат кинен, нимша шоколадни кинен, нимша сафед кинен. Иҷа буша навора ба анҷом мерасонам. Хайр, апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда. Худо нигаҳбони мову шумо бошад.